идомаи повести Одина, Шариф. ин манзара бисёр тамошо дошт. Одинае ки 2 дақиқа пештарак барои фаҳмидани хабаре мехост ношиносро ба таъбире оварад, ҳозир ба як нигоҳ ба ӯ ошнои дерина шуда баромада буд. акнун метавонист бе ҳеҷ андеша аз вай хабарҳо пурсад ва бе ҳеҷ мулоҳиза ба вай саргузашти худро нақл намояд. аз ҳама хушнамотар вазъияти Шоҳмирзо буд. ӯ 1 соат пештар бо чашми худ дида буд ки он шахс Одинаро намешинохт ва яқин дошт ки Одина ҳам ба вай ношиносӣ дорад. чӣ шуд ки ин 2 шахси ношинос якбора бо ҳам ошно шуда баромаданд, ба ҳадде ки якдигарро бо ному нишон низ ёд карданд. ин воқеаи аҷиб Шоҳмирзоро ба ҳайрат андохта буд ва бисёр мехост ки ҳамин дақиқа асрори ниҳонии ин муамморо ёд гирад. лекин Одина ба усули ин орзуи Шоҳмирзо роҳ надод ва ба вай гуфт: ака, Шариф ба мо меҳмони азиз аст. бемалол бошад таоме тайёр мекардӣ хуб мешуд. агар палавпазӣ боз беҳтар аст. ман ҳам қадами ин касро ба худ муборак шуморида имрӯз парҳезро шикаста ва бо шумо оши палав хоҳам хӯрд. дар ҳақиқат ба Одина бо сабаби ошно баромаданаш ба Шариф як хурсандиву як хушвақтии аз одат берунае рӯй дода буд. вай на ин ки танҳо бемориашро бартараф шуда гумон мекард, ҳатто худро бо қуввату тавоно мепиндошт. бинобар ин соат ба шикастани парҳез ҳақ дошт. Шоҳмирзо ба Одина гуфт: 2 дег дорем. барои ту 1 коса шӯрбои мурғ хоҳам пухт. ту тамом сиҳат ёфтани худ парҳезатро нашикан. барои ман ҳеҷ ташвиш накашед. дар бошишгоҳи худ ош дорем. саломативу сиҳати якдигар ғанимат аст. ош хӯрдан писанд нест, гуфт Шариф узр хост. худам гурусна мондаам. ошпазӣ барои ман ҳеҷ ташвише надорад. ту намебудӣ ҳам ягон чиз пухта мехӯрдем, гуфт Шоҳмирзо ва як чойи тоза дам карда оварда монд ва худ ба сари дегу оташдон рафт. Одинаву Шариф ҳарду 1 чойник чойро дар миён гирифта аз сари нав ба сари суҳбат ва чақчақ нишастанд. Одина мепиндошт ки Шариф аз тамоми моҷарои ӯ бохабар аст. бинобар ин аввал саргузашти худро ба вай нақл карда, сонӣ аз вай хабаре аз хонадони худ пурсиданӣ шуд. бародарам, ман ба ин ҷавониву хурдсолӣ дар дунё бисёр ташвишҳо дидам. ту худ медонистӣ ки аввалин дафъа ман ба чӣ азобу уқубат аз дасти арбоб камол гурехта ба Фарғона омада будам. дар вақти бозгаштан ба дасти закотчиён ба қатори дигар мусофирон рафтани чизҳои маро ҳам худ дида будӣ. гуфта гап сар кард ва тамоми воқеаҳоро ки пас аз он ба сараш афтода буд ягон ягон ҳикоят намуд ва дар охир гуфт: 1 сол беш аст ки аз аҳволи модаркалонам ва фотиҳа хондаам хабаре надорам. агар ту дар бораи онҳо чизе шунида бошӣ бигӯ. вақте ки маро дар сарҳад ба банд гирифтанд, гуфта Шариф мехост ҳикоя сар кунад, Одина сухани ӯро бурида: дар сарҳад ба банд афтодани туро ман худ медонам. пас аз он ба сарат чиҳо омаданашро сонӣ ҳикоят хоҳӣ кард. ман аз тарафи хонаводаи худ бисёр хотирпарешонам. агар аз онҳо хабаре дорӣ, зудтар бигӯ ва маро аз ин парешонаҳволӣ раҳо бидеҳ. он қадар хабар надорам. аз вақте ба банд афтода аз шумоён ҷудо шудам, то фиристода шуданам ба Бухоро дар зиндон будам. гуфта Шариф мехост гапро чапағалтак андозад ва аз чизҳое ки ногуфтанӣ аст гурезад. аммо ҷумлаи он қадар хабар надорами ӯ Одинаро ба шубҳа андохта барои Шариф роҳи гурез вонагузошта буд.
агар андаке хабар дорӣ зуд бош, бад аст ё нек аст бигӯй ва маро хотирҷамъ гардон, гуфт Одина. Шарифро ғайр аз гуфтани чизҳои ногуфтанӣ чорае намонда буд, лекин кӯшиш мекард ҳар чизеро ки бояд ночор бигӯяд, дертар ва ҳам сабуктар карда бигӯяд. сабр кун, чизеро ки медонам мегӯям ва аз даруни воқеаҳое нақл хоҳам кард, матлуби ту ҳам мебарояд, гуфта ҳикоятро сар кард. вақте ки маро бандӣ карда ба қаротегин бурданд, дар тахти дарвозаи қурғонӣ, он ҷо тамоми либосҳоямро аз тан кашида, маро ба хоначае андохта, дарашро қуфл заданд. баъд аз соате дари хона боз шуда, Мири Ғазаб бо чанд нафар пешхидматони худ даромад. номам, номи падарам, куҷоӣ буданам ва дар Фарғона чӣ кор карданамро ягон ягон пурсиданд. чизе ки пурсид, ҳамаро ба ростиву дурустӣ ҷавоб додам. Мири Ғазаб гуфт: ҷадидиро аз куҷо ёд гирифтӣ? ҷадид мадидро намедонам, гуфтам. Мири Ғазаб бо ду нафар пешхизмате ки ба болои сарам рост истода буданд имо кард. ин ду девсиришт аз ду тарафи рӯям кашидаву кушода ду торсакӣ заданд ки дуд аз димоғам баромад. чашмам сиёҳ рафт ва пас аз як-ду печутоб хӯрдан рӯйнокӣ ба замин афтодам. он ду нафар фаврӣ аз бозувонам гирифта рост карданд ва рӯ ба рӯи Мири Ғазаб бо ду зону шинонданд. нуги қини подшоҳиро дидӣ? ин аз нуги хамир фатир аст. акнун зуд бош, росташро бигӯ ва ҷонатро аз азоб халос кун. ман чизеро ки намедонам чӣ бигӯям? ҳар чӣ ба сарам ояд аз толеам медонам. чӯбро биёр, гуфт Мири Ғазаб ба яке аз одамони худ. хуш тақсир, гуфт ин одам рафт ва як банд чӯби илғайро ки тахминан 30-40 дон буд оварда ба миёни хона партофт. бигӯй, вагарна ба зери ин чӯб пора пора шуда хоҳӣ мурд, гуфт Мири Ғазаб. чӣ бигӯям? чизеро ки аз ҷадид медонӣ? нав гуфтам ку чизеро намедонам. Мири Ғазаб дар ғазаб шуда: ба гап задан хушад намеояд, хеле дам дорӣ, пахш кунед ин мурдорро, гуфта ба одамони худ нигоҳ кард. онҳо маро рӯ ба замин хобониданд. яке ба гарданам савор шуда маҳкам пахш карда истод, дигаре ба болои ронҳоям савор шуда пойҳоямро нигоҳ дошт ва ду нафарашон ду чӯбро гирифта аз ду тарафам истода ба сари шона то пушти ронам ношумор заданд. баъд аз як-ду қатор чӯбкорӣ кардан, Мири Ғазаб гуфт: медонед, акнун бояд чун бирешими чортор хуб нарм шуда бошад. боз маро рост карда шинонданӣ шуданд, лекин ба ман ёрои нишастан намонда буд. Мири Ғазаб гуфт: чӣ тавр астӣ? ҳанӯз як чӯб ношикаста худатро бой додӣ. ҳолат ки ҳамин будааст, чаро росташро нагуфтӣ? ин аз 32 қини подшоҳӣ яке аст. баъд аз ин ба сари зону ва нуги нохун задан, тамоми баданатро хоншор карда, намак ҷой карда, ба фарқи сар аз хамир охурча сохта, равғани доғро рехтан ва монанди инҳо ки то иқрор карданат ҳамаро ягон ягон хоҳӣ дид меояд. ҳоло ҳам сари вақт аст. ҷони ҷавонатро дар азоб намон ва корҳоеро ки дар роҳи ҷадидӣ кардӣ бигӯ. ман яке аз пешхизматон ба Мири Ғазаб гуфт: ҳоло андак сус шудааст. имрӯз нагуфта бошад ҳам фардо хоҳад гуфт. имшаб монед ки хуб фикр кунад. агар фардо ҳам нагӯяд, боз қин хоҳем кард. Мири Ғазаб рӯз ҳам бевақт шуд. ба гарданаш ҷел ва ба пойҳояш кунда занед. хеле таҳамтан менамояд, мабодо нагурезад, гуфта бирафт. пешхизматон баъд аз он ки ба гарданам ҷел заданд, поямро дар кунда андохта фона заданд.
озеро ки аз кунда поям расид то имрӯз асараш боқист. гуфта Шариф пояшро ба Одина нишон дод. дар воқеъ ба банди пояш доғҳои сафед ва асари ҷароҳати ба ҳам монда ҳанӯз намоён буд. Шариф ба сухани худ давом карда гуфт: албатта он шаб то рӯз хобам набурд. аз як тараф озори пой ва аз тарафи дигар бими қинӣ фардо ба чашм пӯшидан роҳ намедод. рӯз шуд, офтоб баромад, чоштгоҳ шуд, пешин низ расид. аз мири ғазаб дараке нашуд. агарчи 2 рӯз аст ғайр аз чӯб ва торсакӣ чизе нахӯрдаам, асари гуруснагӣ ба худ намедидам. лекин тақозои қазои ҳоҷат маро бисёр танг намуда ва ташнагӣ ҳалқамро ба ғоят хушк мекард. гаштҳои пешин буд ки қулфи дари хонаро касе кушодан гирифт. ман ҳам барои кашидани қинҳои дигар ба худ тайёрӣ медидам. дар боз шуд. яке аз бандибонон дар ҳолате ки дар дасташ як офтоба об ва як порча нон буд даромад. бе он ки ба ман занад, поямро аз кунда баровард ва чуқурчаеро ки дар як гӯшаи хона буд ба ман нишон дода гуфт: қазои ҳоҷат кун. баъд аз истибдор кардан дубора поямро ба кунда андохт. лекин ин дафъа фонаи кундаро он қадар назад ва гуфт: ман пои туро сусту осуда мондам ки ин хизматамро аз хотир фаромӯш накун. агар ягон хешат ба дидани ту ояд, ба вай фаҳмон ба ман дурусттар хизматона диҳад. ман чизе нагуфтам. баъд аз он офтобаи об ва парчаи нонеро ки оварда буд ба пеши ман гузошт ва дубора дарро қулф зада рафт. ин бандибон то як ҳафта ҳар рӯз як бор меомад. маро ба қазои ҳоҷат мекушод. дар вақти дубора бастан масъалаи хизматонаро дар миён меовард. обу нони муқаррариашро ба пешам монда мерафт. дар рӯзи 8 аввали пагоҳӣ дар кушода шуд. 2 бандибон даромада ҷелро аз гарданам ва кундаро аз поям ҷудо карданд. дастамро бо пушт бастанд. дар ин ҳол бандиёни дигар ки ба хонаи дигар буданд ва аз сурохӣ аҳволро медиданд, маро муборакбод мегуфтанд. ман гуфтам: бародарон, ин чӣ ҷои муборакбодӣ аст? агар ман озод шуданӣ мебудам, дастоямро намебастанд. ҳоло ки бастанд, маълум мешавад ки бандагии ман давом дорад. пас ба кадом рӯзи ман муборакбод мегӯед? яке аз бандиён гуфт: дастатро ба пушт бастан аломати он аст ки туро нахоҳанд кушт. агар куштанӣ мешуданд, туро пешбанд мекарданд, яъне дастоятро ба пушт не аз пешат мебастанд. модоме ки аз кушта шудан халосият муқаррар аст, ҷои муборакбодӣ аст. акнун ҳар коре ба ту рӯй диҳад, аз куштан поёнтар аст. ба дил гуфтам: ин гуна одат барои аз кушта шудан халосиёбандагон нишонаи баде нест. бинобар ин, ин одати расмиро дар ҳаққи монанди худам аз мурдан халосшавандагон аз ҷумлаи одатҳои одилони ҳукумати амир шумурда метавонистам. қисса кӯтоҳ, маро даст баста пеши ҳоким бурда рӯбарӯ карданд. ҳоким аз ясаволбошии худ ки чӯбдасте ба даст гирифта ба он ҷо рост истода буд: шарифи ҷадид ин аст? гуфта пурсид. ҳамин аст, гуфта ясаволбошӣ ҷавоб дод. баред, гуфта ҳоким ишора кард. маро кашкашон ба таги дарвозаи қунғон бароварданд ва дар он ҷо пуштамро бараҳна карда як кам чил чӯб заданд ва баъд аз тамом шудани чӯбзанӣ ясаволбош гуфт: ҷаноби олиро дуо намо. лекин ба ман ҷаноби олиро дуо кардан он тараф истад, маҷоли даштном додан ҳам намонда буд. баъд аз он ясаволбошӣ барои ба зиндон бурданам маро ба дасти миршаб супурд ва миршаб ҳам ба одамони худ супорид ки онҳо бурда маро ба зиндон андохтанд. гарчи дар зиндон ҳам ба гарданам ҷел
ва ба поям ишкел заданд, аммо поямро аз кунда нагузарониданд. дар зиндон ғайр аз ман бандиҳои дигар низ буданд. ҳар кадоме аз ман сабаби бандӣ шуданамро мепурсиданд ва воқеаҳои худро ҳикоят мекарданд. рӯзе як одами ясавулбошӣ ба зиндон омада аз ман аз хешу табор киҳо доштанамро пурсид. ғайр аз модари кампир дигар касе надоштанамро фаҳмонидам. агар миннатдор шавӣ ва ба ман хизматонаи дурусте ваъда намоӣ, ба модарат хабар мерасонам, то ки туро омада бинад, гуфт вай. ҳаргиз лозим нест, гуфтам ман. нафаҳмондан лозим аст, зеро ки агар бечора модарам маро ба ин ҳол бинад, ғуссамарг хоҳад шуд. лекин бо вуҷуди ин, ба умеди хизматона ситонидан ба модарам хабар доданд, ки баъд аз 4 рӯз бечора кампир омад. барои ман як куртаву як лозимӣ, як мурғи яхнӣ, камтар нон ва як коса равғани зард оварда будааст. ба дари зиндон мурғу равғани зардро зиндонбонон аз дасташ хизматона гӯён гирифтанд. либосу нонро ба саҳми ман мононданд. модарам ба зиндон ба пеши ман даромад. ба ҳолате ки душман ҳам ба он ҳол гирифтор мабуд, мӯйҳо канда, рӯйҳо харошида, чашмон аз ғояти гирья сурх шуда ва овозаш аз ниҳояти нолаву фарёд гирифта буд, ба андозае ки ҳиш карда ба зур нафас мебаровард. бечора чунон заифу нотавон шуда буд ки дигар қуввати фарёдаш намонда буд. чун маро дид, гирьякунон аз сару рӯям бусид ва беҳуш гашта ба канорам афтод. ҳарчанд саъй мекардам ки ҳушёр шавад, чашмашро мекушод, баъд аз як теғ кашидан ба ман нигоҳ кардан, дубора беҳуш мегардид. ман гумон кардам ҳозир ҷон хоҳад дод. бандиёни дигар ба ёрмандиам расиданд ва камтар оби сард оварда ба сару рӯи модар пошиданд. то ҳушёр шуд ва дар рӯ ба рӯям нишаст, ҳоламро ва чӣ сабаб бандӣ шуданамро пурсид. толеи ман ва бадбахтии ту гуфта ҷавобаш додам. баъд аз соате нишастан ҳар ҳафта як бор омада диданро ваъда дода ба ғамхонаи худ баргашт. дар вақти бозгашта рафтанаш зиндонбон гуфтааст ки агар ба ҳар омаданат барои ман як коса равғани зард хизматона наорӣ, ба дидани писарат роҳ нахоҳам дод. модари бечораам аз дидани ман гузар надорад ва барои тайёр кардани равғани хизматона чизе ҳам надошт. қувват ҳам надорад ки кор кунад ва музди хизматашро ба равған диҳад. ночор ба гашту гадоӣ баромадааст. ба ҳар дари хона рафта воқеаи бандӣ шудани ман ва бадбахтии худро ҳикоя карда, супориши зиндонбонро, худаш гову гӯсфанд надоштанашро ба як ҳолати маъюсона мефаҳмондааст. агар соҳиби хона равған дошта бошад ва ба ҳоли вай раҳм орад, қадре медодааст. ба ҳамин тариқа аз чанд хона як коса равған тайёр карда ба дидани мани комёб мешуд. бисёр шудааст ки барои дарёфти як коса равған 3-4 рӯз аз пагоҳ то бегоҳ кӯҳистонро гаштгузор кардааст. то фиристода шудани ман ба Бухоро ҳоли модарам ҳамин буд. баъд аз он ба сари он бечора чиҳо омада бошад ба ман маълум нест. ба ҳар ҳол гумон мекунам ки то имрӯз зинда бошад, гуфт Шариф. саргузашти худро тамом намуд ва қатраҳои ашкро ки дар охири ҳикояташ аз чашмаш ба рухсораш қатор шуда ҷорӣ шуда буданд, ба даструмол пок карда, оҳи аламноке кашиду лаб аз гуфтан фурӯ баст. шунидани ин саргузашти Шариф ба Одина хеле таъсир гузошта буд, ба андозае ки қариб буд фоҷиаи худро аз хотир бароварад ё мусибатҳоеро ки то имрӯз ба сараш афтодааст, нисбат ба фалокатҳои Шарифи гирифторомонда ҳеҷ ангорад. ҳозир Шариф ба назари Одина як шахси ношинос ё ин ки Шариф саройбон шуда наменамуд, балки гавҳари инсоният буд ки
дар бутаи фалокат бо оташи зулму бедодии нокасон гудохта, софу боғаш гардида муҷассам шуда дар рӯ ба рӯи ӯ нишаста буд. бародар, ғам махӯр ва андӯҳгин мабош, ки дар дунё ва хусусан дар кӯҳистони тоҷикони мусибатзадаву фалокатдида танҳо ману ту нестем, балки бисёр шарифҳо, бисёр одинаҳо ва бисёр сангинҳо дар зиндони ҷавру бедод хок шудаанд ва шуда истодаанд. агар ғамзадаву аламкашида танҳо ману ту мебудем, мумкин буд ки маҳв шуда аз дунё беному нишон мерафтем. чун гирифтори ситам бисёр зулмдидагон бешуморанд имрӯз набошад, фардо бархоста касонеро ки моро ба ин рӯз андохтаанд маҳву нобуд хоҳанд кард. хусусан дар ин замон, ки меҳнаткашони Русия ба майдон баромада тоҷу тахти императорони азамат ва кибриёи сарватдорони худро бар хок заданд. агар фақирони тоҷик ҳам дар роҳбарии инҳо кор кунанд, ҳеҷ мумкин нест, ки муқобили ин тӯфони халқ арбобкамолон, муллохокироҳон, ҳокимону амалдорони мо истодагӣ карда тавонанд. дер аст ё зуд мақсади меҳнаткашони тоҷикон ҳам ҳосил ва синфи ранҷбарони кӯҳистонӣ ҳам озод хоҳад шуд. шунидани саргузашти ту маро аз худ бурд, ки агар шавқати модаркалонам ва муҳаббати Гулбибӣ ба гарданам ҳаққи бузурге нагузошта мебуданд, аз аҳволи онон чизе намепурсидам. ҳоло ки риштаи силаи раҳим маро ба онҳо вобаста доштааст, агар дар бораи онҳо чизе медонӣ, илтимос мекунам ба ман бигӯй. гуландом. пас аз оне ки Шариф ба Одина аз хонаводаи ӯ хабаре расонд, моро лозим аст, ки баъд аз сафари дуввуми Одина ба Фарғона воқеаҳои ба вай дахлдореро, ки дар Қаротегин рӯй додааст, ба хонандагон ҳикоя намоем. маълум аст, ки Одина биби Оишаву Гулбибиро дар ҳолати бисёр бад гузошта ба Фарғона сафар карда буд. инҳо чизе надоштанд, ки бихӯранд ва касе надоштанд, ки аз онҳо хабардорӣ кунад. инҳо ҳақиқатан бечора, бекас ва бенаво буданд. аз ҳама бадтар ин аст, ки арбобкамол ҳамеша дар пайи кинаҳову интиқомҷӯӣ буд. ӯ мехост Гулбибиро ба писари худ Ибод ба занӣ гирад ва ба ин восита ҳам ҳисобҳояш баробар шавад ва ҳам аз Одинаву биби Оиша интиқоми худро гирад. биби Оиша ин нияти бади арбобро аз пасу пеш шунида бисёр дар изтиробу андеша меафтод. танҳо аз он ҷое, ки чашми арбобро тарсонида буд, гумон мекард, ки ӯ дигар бор ба ҳуҷум намудан далерӣ карда наметавонад. дар воқеъ ҳам арбобкамол аз биби Оиша хеле мулоҳиза мекард. бинобар ин рӯйрост ба вай ҳуҷум оварданро ба як тараф гузошта, мунтазири фурсати муносиб ва дар пайи дарёфти роҳи ҳилаву фиреб буд. вақте ки роҳи миёнаи Фарғонаву Қаротегин баста шуда, рафтуҳои дар миён барҳам хӯрд, ҳамчуноне ки умеди арбоб ба усули муддаои худ қавитар гардид, ҳамчунон тарсу бими биби Оиша ҳам зиёдтар гардид. арбобкамол умед мекард, ки бастагии роҳ ба дурӣ кашад, Одинаро мурда ангошта ба ҳар восита ки бошад матлабро ба даст хоҳад даровард. биби Оиша метарсид, ки омадани Одина ба дурӣ кашад ва ё аз омадани ӯ умедҳо канда шавад, хоҳ нохоҳ ба душман таслим хоҳад шуд. зеро гумон мекард, як духтари қадрасеро дар як хонаи бекас солҳои дароз нигоҳ дошта натавонад. ба фарзе ба ҳар гуна ҳуҷум ва дастдарозӣ истодагӣ карда тавонад ҳам, ин ҳол бисёр дароз намекашид. зеро умраш аз 70 гузашта ва хабари аҷал соат ба соат ба гӯшаш расида истода буд. агар ӯ ҳамин рӯз аз дунё чашм пӯшад,
ҳамон соат ба дасти душман афтодани Гулбибӣ муқаррар буд. чизе ки биби Оишаро тасаллӣ медод аҳволи Ибод буд. Ибод ҳеҷ намехост ки ба Гулбибӣ хонадор шавад, зеро дили ӯ ба ҷои дигаре баста ва дари ин дилбастагӣ риштаи ихтиёраш гусаста буд. Ибод ба Гуландом ном духтаре ки ҳамсоли худаш ва алоқаи муҳаббат дошт, Гуландом духтари Шоҳназар ном яке аз кадхудоёни он деҳа буд, ки Арбобкамол дар давлат, сарват ва эътибор ҳамсарӣ дошт ва ҳарду аз хурдсолӣ бо якдигар ҷураи ҷонӣ буданд. ва инчунин модари Ибод ҳам бо модари Гуландом дугонагӣ доштанд. бо сабаби ин алоқаву муносибатҳо рафтуомад дар миёни аҳли ин ду хонавода бисёр буд. Гуландому Ибод ҳарду ҳанӯз ширхора ва даргаҳвора буданд ки падару модарашон инҳоро келину домод мехонданд. вақте ки Ибоду Гуландом роҳравон ва гапзанон шуданд, бозии онҳо келину домодбозӣ буд. модарҳояшон ҳам инҳоро бо ҳамин бозӣ вобаста соатҳо тамошо мекарданд ва завқҳо мегирифтанд. баъд аз синашон калонтар ва худашон ба назар намоёнтар шуданд, ҳарчанд дар пеши падару модарашон шармида ин гуна бозиҳо намекарданд, дар кунҷу гӯшаҳо аз лаззатёбӣ аз ин ҳазлу мазоҳ фурӯгузошт надоштанд. рафта рафта ин ҳазлу бозиҳо ба муҳаббати самимона бадал шуда робитаи ошиқӣ ва маъшуқӣ ба миён омад. лекин дар ин вақт фикрҳои падарон дигаргун шуда буд. Арбобкамол ба худ андеша мекард ки агар Гуландомро ба худ келин кунад, харҷи бисёре хоҳад кашид, зеро Шоҳназар худро яке аз одамшавандагони замон шумурда розӣ намешуд ки духтараш арзон аз даст барояд. ӯ мехост ки туқузҳои калон ё ёпуқҳои қатор ва маҳри гарон гирад ва ба духтари ман ҳамин қадар чиз омад гуфта дар миёни дӯсту душман ифтихор намояд ва тӯйҳо диҳад. агар Арбобкамол ба ҷои Гуландом Гулбибиро ба даст дароварда тавонад, аз як тараф бехараҷот соҳиби келин мешуд ва аз тарафи дигар аз биби Оишаву Одина интиқоми худро кашида дар миёни мардум сарбаланд мегардид. зеро дар ин сурат мардум мегуфтанд ки ҳаргиз ба арбоб панҷа андохтан дуруст нест. чунончи дидед сари нобошамиро гирифта охир бархурдор намуд. худаш аз ватан саргурез шуду беному нишон рафт ва номзадаш ба канизакии арбоб афтод. Арбобкамол бо ҳамин мулоҳиза ман духтари Шоҳназарро ба худ келин намекунам. ҳусни ӯ ба писари ман лоиқ нест. агарчи ятим аст, Гулбибӣ сазовори он аст ки ба ман келин шавад гуфта мегузашт. табиии ин гуфтугӯйҳо ба гӯши Шоҳназар расида ба иззати нафсаш бархӯрд ва ба ҳеҷ кас маслиҳат накарда духтарашро ба Амонбоқӣ ном шахсе номзад кард. Амонбоқӣ шахсе буд ки синаш аз 50 гузашта, дар муддати умраш 3 бор хонадор шуда ва дар ҳар бор хонааш шикаста алҳол муҷаррадона умр мегузаронид. Азбаски бисёр занонаш мурда буданд, ӯро занкуш ва қадамаш шум гуфта ҳеҷ кас духтар намедод. акнун ки худи Шоҳназар ба домод кардани ӯ моил шудааст, вай ҳам домани инро пур карда хурсад карданаш муқаррар буд. Шоҳназар бо ин кори худ гӯё ба арбоб мегуфт: агарчи ту духтари маро келин накардӣ, касе ёфт шуд ки 3 баробари ту пул харҷ карда қадри маро ва духтари маро баланд кард. аммо Ибод ва Гуландом ва модарҳояшон ба ин кор ҳеҷ розӣ набуданд. ҳамчуноне ки модари Ибод ба Арбобкамол илтиҷову илтимос намуда,
рад кардани Гулбибиро талаб мекард, модари Гуландом ҳам ба Шоҳназар зориву таваллон менамуд ки духтари Гулбарини худро бароварда ба дасти як мардаки 50-солаи занкуш надиҳад ва то яктарафа шудани кори арбобкамол сабр кунад. лекин ин норозиҳо, ин зориҳо ва илтиҷоҳо ба ин ду марди худписанди худком ҳеҷ таъсир накарду шуданӣ ҳам нашуд. шуданӣ шуд, лекин алоқаи Ибоду Гуландом бурида нагардид.